боби 23 акнун ҳаррӯз қаҳрамонони ҳунарманди мо соҳиби ҷойи кор гашта буд, вале масъолаи корӣ ҳанӯз вуҷуд надошт. На чӯбу дурусте буду ки ёдгор кор кунад, не ресмоне ки зубайд матоъ бибофад. ҷойи хобашон дар меҳмонхонаи Норинбой муқаррар шуда буд. То вақти хоб ҳарду дар дил мекарданд, ба бекорӣ хуш надоштанд. ҳарду ҷавон касбашонро мепарастиданд. бо беқарории зиёд интизорӣ мекашиданд, ки кай барояшон маводи кор пайдо мешуда бошад. зубайд тоқатамон тоқ шуд. шабе арзи дил намуд ёдгор. пагоҳ ҳардуямон ба ҷангали болои кӯҳ меравем. агар дар он ҷо пушол ё шӯлашҳои ғафсу пир бошад, бурида дукафонашон мекунем. сипас аз онҳо чапаршох месозем. аз он ҷо то деҳ асосан шеброҳ аст. оварданашон осон мешавад. ба сарам як фикр омад зубайд. мо ба ин мардум бояд чарха сохта диҳем. вақте ба баъзеашон чарха сохта додем, боз дук ва дигар асбобҳои ресмонресӣ зарур мешаванд. акам мегӯянд, ки занон духтарони лаққай бо чарха сару кор гирифта наметавонанд ку. фикрашро баён намуд зубайд. гапат дуруст аст, розӣ шуд ёдгор. ҳеҷ кадомашон алҳол ба чарха ришта наметавонанд. вале онҳо ҳам инсонанд ку, фаҳмуд. фаҳму фаросати одамӣ доранд. ёдашон ки додем, ин ҳунарро аз худ мекунанд. вақте чанд зан ба чарха кор карданро ёд гирифт, овозашон дар деҳа паҳн мешавад. занон мефаҳманд, ки бо чарха кор кардан нисбати орчуқу чалак хеле осон, қулай ва маҳсулаш калон аст. ресмон фаровон мешавад. ба ту ҳам кор меёбиву ман ҳам. фикратон басе оқилона гуфт зубайд ва илова намуд, вале мардонашон иҷозат медода бошанд, ки шумо ба занҳояшон чархаресиро омӯзонед. ин масъаларо бо Норинбой маслиҳат мекунам. хотири зубайдро ҷамъ намуд ёдгор. ба бой мефаҳмонам. мегӯямаш, ки аз деҳа ки нону намак хӯрдем хиёнат намекунем. бой одами бофаросат аст, бояд бифаҳмад. рӯзи ваъдагӣ ёдгору зубайд ба ҷангал рафтанд ва мувофиқи дилашон маводи чархабоб ёфта оварданд. ёдгор барои зани Норинбой як чархаи зебое сохта дод. о ин кампири ман дар умраш чархаро надааст, бо он чӣ хел кор мекарда бошад? хандид Норинбой. ин чашмбандӣ нест бои бобо, гуфт ёдгор ва аз ҳамсари Норинбой пурсид, ки пахтаи савакарда дорад. дорам, ҷавоб дод зани бой. ҳамон пахтаро назди ман биёр, оча. ёдгор одами баси пухтаву дурандеш буд. ӯ ба чархаи сохтааш танобу дук гузаронда ба зани бой тақдим кард. дар назди бой ва занаш ҳамон пахтаро паға намуда дар кафи дасташ барои риштан омода сохт. пас он гӯшаки чархаро тофт. дуке, ки ба чарха монанд шуда буд, ба 60 тоб мехӯрд. нуги яке аз пилтаҳоро ба оби даҳонаш тар карда ба дук расонд. ҳамин ки пахта бо дук бархӯрд, боло бардошта кашид. баробари як қадди қуллоч пахта ришта шуд. риштаро боз ба дук печонд. риштае, ки аз пилта каме монда буд, дигарбора ба андозаи қуллочаш боло бардошт. боз риштаро ба дук печонд. ҳамин корашро дар пеши назари зани Норинбой 3-4 бори дигар такрор кард. ёдгор то он даме, ки ин амалро зани бой ҳарчанд ки дар аввалҳо аз худ беҳавсалагӣ зоҳир мекард, ахиран ёд гирифт. дафъи дигар барои ҳамсари қуондиқ чарха сохта овард. ёдгор дар ин муддат зани қуондиқ дар назди ҳамсари Норинбой ба шогирдӣ нишаста нозикҳои ин корро аллакай камбеш аз худ карда буд. бадин минвол ёдгор деҳаро, ки аз 25-26 хона иборат буд, ба чархаи ресандагӣ таъмин намуд. ҳамаи занони лаққай орчуқу чалакресиро баҳс карданд. чархаресӣ мақбулашон афтод. охир ба орчуқу чалак як сава пахтаро муддати як ҳафта мерасиданд. боз ришта ғафсу дағал меомад.
бо чарха ин амал дар 1 ё 2 рӯз анҷом меёфт. маҳсулоташон ҳам маҳину ҳам сахт аст. маводи бофандагӣ ҳам шудан гирифт. зубайд аз рисмонҳои мардум карбос танида онро дар дукони андохта мебофт. аввалин карбосе ки зубайд бофт аз рисмон аз маҳсули дастони зани норимбой буд. бой онро шукрона гӯён ҷелак дузонида пӯшид. он ба танаи норимбой ниҳоят зебо шинам афтода буд. аз ин мефахрид норимбой ва дар ҳар маърака мегуфт ки дар деҳаи мо ҳам маттобофӣ ворид шуд. бой ба зубайд эътимод баст. писари кӯчакашро ки қамишбой ном дошту 16 сола буд назди зубайд ба шогирдӣ гузошт. писари қувондиқ ва 6-7 нафари дигар ки дар сину сол чандон фарқият надошт ба писари норимбой ҳамроҳ гардиданд. шогирдони зубайд афзудан гирифт. аз ин ҳол хотири ёдгор шод мешуд. зубайд бо бачаҳои нозукиҳои касбро ҷидан ёд медод. хушзеҳӣ бароманд шогирдонаш. пас аз 1-2 моҳ агар зубайд ба ҷое мерафт ё ба кори андармон мешуд, шогирдон бемалол ба ҷояш кор мекарданд. аз ҳама хушзеҳнтаринҳояшон фарзанди норимбои қувондиқ буданд. агар зубайдро коре пеш мебаромад, дуконашро ба қамишбою ё қоштӣ вомегузошт. вақте меомад, медид ки қариб монанди худаш матоъ бофтанд. баробар ин дуконро мисли гавҳараки чашм нигоҳ медоштанд. аз ин кор зубайд ниҳоят хурсанд мешуд. шояд аз он буд ки ин ду ҷавонписар ба касби бофандагӣ ҳаваси зиёд доранд ва пешомадашон хуб аст. ёдгор ба норимбой маслиҳат дод ки барои қамишбою ё қоштӣ дукони алоҳида муҳайё намоянд, зеро акнун мустақилона кор карда метавонанд. устои муҳтарам, ҷавоб дод Норимбой, дукон тайёр намудан душворӣ надорад, вале асбобу анҷомашро аз куҷо меёбем? асбобҳои бофандагиро ман худам тарошида тайёр мекунам. бой бобо гуфт ёдгор. муҳимаш макони дукон муҳайё бошад. ҳамаи асбобҳои дукони зубайд маҳсули дастони мананд. норимбою қувондиқ аз пайи сохтани дукони нав барои писаронашон шуданд. дар деҳа овоза баромад ки ё қоштиву қамишбой мисли зубайд устодаш матоъ мебофтагӣ шуданд. аҳли деҳа, занон, ҳатто духтарони қадрас ба тамошои дукони зубайд меомаданд. зубайд медид ки шавқмандони тамошогарон афзудан доранд. аз ҷояш бармехест ва шогирдони хушзеҳни қамишбою ё қоштиро ба ҷои худ мешинонд, то ҳамдиягон бовар кунанд ки ин ҷавонписарон касби бофандагиро хуб ёд гирифтанд. волидайн шогирдон аз зубайд ба ҷон миннатдор буданд. ба туфайли зубайд аз дастони сеҳрофари ёдгор ногуфта намонад ки ёдгор ҳам аллакай 6-7 шогирд пайдо карда буд, ки барои шогирдони мустақил ёфта асбобҳои нави бофандагӣ метарошид. 4-5 дукон пайдо шуд. ин барои мардум лаққаи афсона ва мӯъҷиза буд. мардуми хами туғ хурсанд буданд ки дар деҳашон ҳам дукони бофандагӣ пайдо шуд ва ҳам дуретгари дигар онҳо сарсон шуда ба бозорҳои дуру наздик барои харидани молу матоъ ва ашёҳои рӯзгор намераванд. ҳама чиз аз деҳаи худашон пайдо мешавад. касбро ба касб худои таборак ва таоло медиҳад. агар шавқу ҳавас, зеҳн ва шавқи меҳнат дошта бошад, худованд соҳиб касбро хор намесозад. халқ мегӯяд ки ҳама чиро об мебараду касбу ҳунарро не. тирамоҳи зарнигор ба охир мерасид. фасли сармо дар кӯбидан дошт. чанд бор боронҳои пай дар пай борид ва заминҳоро мулоим сохт. як бегоҳ баъди сарфи таоми шом ёдгору ба бой оварда гуфт: вой бобои муҳтарам, борон пай ҳам боридан дорад. замин нарм шудааст. ҳотамонро кай шудгор карда мепартоем? рост мегӯӣ,
азбаски ёдгор бунорин бой мисли писару падар шуда буданд. Бой ба ӯ бо ту муроҷиат менамуд, туту муроҷиат менамуд. ёдгор вақти ҷуфт расидааст. чанд барза гови ҷуфти сара доред бой бобо? гови сара гуфта чӣ хел говро дар назар дорӣ? пурсид бой. барзогоре гӯянд ки онро аввал ба ҷувозак ё ҷуфт баста чанд вақт ромаш мекунанд. агар буқа бошад ахтааш бояд кард. буқаро аз пода гирифта якбора ба ҷуфт бастан мумкин нест. ба хайр бошад. бой бобо хандид ёдгор. агар буқаро якбора ба ҷувозак ё ҷуфт бандед гардан намефурорад. юғу испоро пора мекунад, ҳатто соҳибашро зада маъюб месозад.